سلام دوستان، خوش آمدید به کانال پختوپزهای خانگی. ما امروز همراه یک نمود سالاد تیار میکنیم. سالادی ما نام دارد بوی بهار. محصولات لازمه برای ما: مرغ آبپز 200-250 گرم، 2 دانه لبلبوی آبپز، من کартошкая زیر باندم، یعنی بریان کردم. از من طرزی پختنش نشان میدیم. سیر، بادرنگ атёрка гузарондем, ҷувори макка ва майонез лозим аст. мана ҳамин маҳсулотҳо барои салати мо лозим аст. лаблабӯи обпазам атёрка гузарондам, картошкаи бирёнкардагиам атёрка гузарондам. мана ҳамин маҳсулотҳо ки мо ҳозир салат тайёр мекунем. мана мо 2 дона картошкаи тозакара атёрка гузаронидем. 3-4 маротиба оби хунуқатӣ мешӯем, крахмалаш равад, зани равғанба дона дона мепазад. мана картошкаи равғанба пухтасем, мана агар 2-3 маротиба оби хунуққа шушта пазем, мана нигоҳ кунед, ҳамаш дона дона ҷудо мепазад равғанба. сурхкарӣ мегирем. мана мо табақи калон гирифтем. мо дар аввал табақамо ба мурғ мегирем. мана мурғи обпаза мегирем. мана хушро тунуқ мекунем. хушро мурға табақ ба тунуқ мекунем. мана хушро тунуқ кардем. мако мо майонез мекунем. мана ман майонези мишокба гирифтам барои осон шуданаш. хушро майонез кардано мо мишокба гирифтам. мана ко хушро майонез мекунем. қабаташа наминтар майонез мекунем. агар майонези дӯст доред бисёртар, агар мебошад камтар кара. ҳар як қабаташа майонез кунед. мана хушро майонез кардем. якум қабаташа. мана дуюм қабаташба картошкаи пухтагиам ояд. картошкаи пухтагиам ҳаминтар хушро тунуқ мекунем. бинед бо картошка бо лаззат мебиёд салати мо. мана хушро тунуқ мекунем. салати мо калон 28 сантиметр табақи ман. мана барои дастурхон бинед хушро. мана хушро тунуқ кардем. ко боз майонез мекунем. боз майонез мекунем. қадар бисёр барои картошка майонез намекунем. хушкак биёяд бо лаззат. мо бисёр майонез кунем, картошкаи мо яъне фалла мешавад, мулоими банд мебиёд. камтар мекунем ки хрустяши истад. ҷувори макка, ҷашба ҷувори макка. ҷувори маккамо ба камтар майонез мекунем. бодрингамоям хушро тунуқ мекунем. помидор накардам, барои он ки помидоранда обашай об ҷудо кара салатомоя хе вайрон мекунад. бисёр об майонез қатиях дошта обаш бисёр мебурад. барои ҳамин ман фақат бодринг кардам. мана ко боз майонез мекунем. майонез кардем. мана сирра ҳамроҳ мекунем. мана сир. сир метавонед бо салатамо ба салати бехича, яъне ҳамон сабзигинам ҳамроҳ кунед мешавад. салати тайёр кара ҳамроҳ кунед мешавад. боз болаззат мешавад. ман ҳамроҳ накардам. ман фақат ҳамин маҳсулото ки тайёр кардам. ҳама ҷои салатамои бо ҳамин лаблабу мепошем. ҷошбам хеле гирифта. шуро мана зиёр мекунем. лаблабу аз сабаби обпаз шавад, ширадор мешавад. хушро меистад, меқапад. гирдошбам зиёр кара. ҷоша мехе тунуқ кара.
болаблабу ором идем. Боз ҳозир ором идем. Мана ҳама ҷои салатамоя мана болаблабу пошидем. Акнун майонез гити мо клетка мекунем боли лаблабуҳомоя. тавр клетка мекунем. Мана боз як бори дигар аз ин тараф мана митав клетка карем аку мо бо мана бо майонез михе клетка карем аку бо помидору бодринг ором идем. Аз ма тарзи оромиши мана мо як дона помидора гирифта лола мекунем. Лола тайёр мекунем. Чӣ хел кара? Мана мо як дона помидора гирифтем. Мо ҳамин пушташ корд мезанем. Мана корд зада ҳар як қабаташа мекушоем. бинед осон. интавр ҳама қабаташа кушода бурида мекушоем. якум қисмаш аку дуюм қисмаша мебурем. мо аллакай инҷа бурида гирифтем. мо аку айн тарафаш корд мезанем ки боли ҳамин ба биёд. Мана мобайни ҳамин ба якта дига барг биёд. мана мобайни ин ба мана бо якта дига мебурем. мобайни ҳамин дута барг ба биёд. мана инҷаш корд мезанем. мана бо мана айнҷаш корд мезанем. мана нигоҳ кунед ҳамаш чӣ хел рафтост боло боли ҳам. мана ку мобайни барг ба бо мана якта дига мебурем. мана акнун бо як бори дига мана ин қабатош ба мебурем. мана худаш мана қирра мебиёд. ҳамин қиррая мегирем мо. мана нигоҳ кунед боли мана анамин ба омад. мана бо қирра мана боли анамин ба омад. аз сабаби инҷаш мобайнаш обаш будам. мана эҳтиёт кара мебурем ки канда нашавад. мобайни ин ба мегирем. мана койнаша мобайни ин ба мегирем. ҳамин тавр ко охириша худома мекушоем. оҳиста мана кушодем. ҳамин тавр лола тайёр. мо акнун лолаи сохтагиҳомо ба барг тайёр мекунем. мана нимта бодринга гирифтем. мобайн ду тақсим мекунем. мобайн ду тақсим мекунем. мана бодрингомои мо полни бурида намегирем. мо мана борик корд мезанем то охириша не. мана якта мана дута мана ку сеюмаша бурида мегирем. мана сета мана бурида гирифтем. мана се қабат буридем. ку мо ина мана се қабат мана як қабати мобайниша мобайн ба қаб мекунем. мобайн ба намитаб қаб мекунем. мана хе барг тайёр мешад. мо хикра барг месозем. мана бориктар бурем. мобайнаш ҳамҷаш қатъ шуданаш осонтар. мана дута мана баргчаи мо ҳам тайёр шуд. ку салата ором идем. мана гули тайёркардагиҳомоя лолая мобайнашба мемонем. мобайни салатамоба мана ку баргоя гирдобагирдаш мечинем. ку гирдобагирди ин салатамо яъне гуломо мечинем. лолаҳомо ҳамаша гирдобагирд чинем боз зебо мешавад.
мана ку боз камтар укроба мана шохчаша қабати баргоба мемонем. боз зебо мешад. кам кам яъне канда канда як шохчаш ҷоҳои шурӯи укроба инҷош ба боз мемонем. чӣ гуна мебинед салати мо ҳам тайёр шуд. чӣ гулош омад баргош бозир иқагиста мин ранги лаблабу майонезба мегузарад, яъне ҳамин майонезҳои мо сурх мешад рангаш, бинед боз зебо мешад. шумо ҳам ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. канали моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед ва ёру дӯстои даъват кунед. иншоалло боз видеоҳои беҳтару беҳтар мешад. хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.